Дар шаҳри Хуҷанд давоми 3 моҳи гузашта беш аз 400 адад саг безарар карда шуд, ки ин галаи сагҳои дайду ва бесоҳиб буданд. Мутахассисони корхонаи воҳиди коммуналии хизматрасонии нақлиёти санитарӣ дар шаҳри Хуҷанд иброз медоранд, ки субҳи санаи 14 апрел гурӯҳи корӣ, ки 5 нафарро ташкил медиҳад, барои безарар намудани сагҳои бесоҳиб рейд ташкил карданд. Рейди онҳо аз соати 2 то 6 субҳ идома кард. Дар ин муддат наздик 30 сар саг безарар карда шуд. Дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд бар асоси дархостҳо баромада ҳамагӣ 27 адад сагҳои бесоҳибро безарар гардонидаем. Кадом минтақаҳо буд? Асосан маҳаллаҳои 12 буд, 13, маҳаллаҳои 34, маҳаллаи Чашма, Пахтакор. Аз маҳаллаи Чашма 8 адад саг безарар гардонидем. Пахтакор 2 адад безарар кардем. 12 ба 4 адад буд. Сагҳо зиёдтар аз тарафи Чашма, 34 ҳамон тарафа бисёртар мешаванд, барое ки аз ноҳияҳо меоянд. Иқболхоҷа Султонов, сармуҳандиси корхонаи воҳиди коммуналии хизматрасонии нақлиёти санитарии шаҳри Хуҷанд, мегӯяд, ки бештари безарар намудани сагҳо аз рӯи муроҷиат ва дархости сокинони маҳаллаҳои шаҳри Хуҷанд сурат мегирад. Солҳои охир вобаста ба ин масъала муроҷиати аҳолии шаҳр бештар шудааст, зеро субҳ ва бегоҳ сагҳо гала-гала мегарданд. Тамоми 3 моҳи охир асосан аз сабаби ки зимистон буд, хунук буд, сагҳо бисёр мешаванд. Барои ҳамин беҳад сагҳо бисёр буд. Дар як моҳ то 200-250 адад хир кардем. Акун асосан ҳамин сагҳои кӯчагӣ дайду айку одама намегизад вай. Ҳам мегиздаги ҳама сагҳои хонагӣ, сагҳое ки хонашон баста мемонад, ҳамон ҷизо канда мекунад, мебурад берима нигоҳ карда наметавонад, маҷбур одамои мегизад вай. Ягонта саги кӯчагӣ одамои намегизад вай. Чун? Одам метисад худаш. Инҳо одам наметасад, хонагӣ, инҳо тайёр шудагӣ, аллакай ваҳшӣ шудагӣ, баста мондагӣ, бемалол одам бегона мегазад инҳо. Берима ки баромад, аллакай худашо гум мекунад. Дар ҳамин ҳол аз Маркази назорати давлатию санитарии эпидемиологии шаҳри Хуҷанд мегӯянд, ки давоми 3 моҳи гузашта беш аз 90 нафар аз захми дандони ҳайвонот зарар диданд, ки 54 нафари онҳо аз захми дандони саг осеб дидааст. Онҳо сари вақт зери назорати табибони осебшинос ва оилавӣ қарор гирифтанд ва доруи зидди ҳориро дар вақтҳои муайяншуда мегиранд, то аз бемории ҳорӣ пешгирӣ карда шавад. Агар 90 нафар дар соли семоҳаи соли ҷорӣ ҷабр дида бошанд, 54 нафар аз саг, ки 37 ададаш аз саги маълум, 17 ададаш аз саги номаълум, гурба осеббини 30 нафар, 16 ададаш аз гурбаҳои маълум, 14 ададаш гурбаи номаълум ва дигар ҳайвонҳо аз осеббини аз муш, аз харгӯш, аз каломуш, гӯсфанд низ ба қайд гузаштанд, ки ҳолатҳои алоҳидагӣ дар алоҳидагӣ 1-2 ҳодисагӣ мебошанд, ки дар ҳама ҳолатҳо ҳозир мардуми мо сабаби муроҷиат аз он иборат аст, ки мардуми мо аллакай ҳушёр шудааст, медонанд, ки ҳангоми газидан ё осеб дидан ё харошидани гурбаи хонагӣ ё номаълум ё саги номаълум ҳатман ба вай муроҷиат менамоянд. Ва яке аз сабабҳои ба қайд гирифта нашудани беморӣ ҳам низ ин мебошад, ки мардум сари вақт муроҷиат менамоянд ва сари вақт иммунизатсияро аз дар ҳуҷраи осебшиносии маркази саломатӣ як мегирифта истоданд ва ин ҳам аз як тараф ба саҳми мардум расонида шудани сари вақт гирифтани имконӣ мебошад, ки аз тарафи кормандони чи маркази назорати давлати санитарии эпидемиологӣ, чи марказҳои саломатии шаҳрӣ, 6 марказҳои саломатии шаҳрӣ, ки ба онҳо низ корҳои фаҳмондадӣ ба дӯши онҳо низ гузошта шудааст, мебошад. Мутахассисони Маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологӣ дар шаҳри Хуҷанд таҳлилҳои семоҳаи худро пешниҳод намуданд, ки он дар муқоиса бо ҳамин давраи соли 2021 10 ҳолат зиёд мебошад. Новобаста ба ин, хушбахтона давоми 3 моҳи аввали соли 2022 бемории хавфноки ҳорӣ ба қайд гирифта нашудааст. Сабаби он баланд шудани маърифати сокинон ҳангоми осеббинӣ аз захми дандони ҳайвонҳо мебошад. Лекин баҳри пешгирии ин беморӣ, бемории махсусан хатарнок бошад, аз тарафи марказ, аз тарафи мақомоти иҷроии ҳудуди шаҳри Хуҷанд корбарӣ сол ба сол пурзӯр шуда истодааст. Сабаби пайдоиши ин беморӣ аз газидани ҳайвоноти бемаҳсул, сагу гурбаҳо, шағол ва дигар ҳайвонҳо шуданаш мумкин мебошад. Аз ин рӯ аз тарафи махсус бригадаи қиркунӣ дар ҳудуди автобазаи махсуси санитарӣ мавҷуд мебошад, ки ҳамасола аз тарафи онҳо сагу гурбаҳои дайду ё номаълум қир карда мешаванд. Лекин ба ин нигоҳ накарда ман бояд қайд намоям, ки соли ҷорӣ дар 3 моҳаи соли ҷорӣ нисбат ба 3 моҳи соли гузашта миқдори осебдидагон 10 нафар зиёд шудааст. Хушбахтона, ҳамаи онҳо бо эмкунӣ фаро гирифта шудаанд. Аз тарафи мақомот оиди таъминот бо эм маблағ гузорӣ мешавад ҳар сол ва дар минтақаи хизматрасонии осебдидагон, ки дар маркази саломатӣ рақами 1 ҷойгирӣ мебошад, ҳуҷраи осебшиносӣ, ба ҷабрдидагон кӯмак расонида мешавад ва дар ин рӯз шахсоне, ки бо бекӯмак монданд, ба қайд гирифта нашудаанд, ҳамаашон кӯмак гирифта истодаанд. Таҳлилҳои омории мутахассисони Маркази назоратии давлатии санитарии эпидемиологияи шаҳри Хуҷанд нишон медиҳад, ки давоми 5 соли охир дар ин минтақа бемории ҳорӣ ба қайд гирифта нашудааст. Ин ҳолатро онҳо ба баланд шудани маърифати тиббии сокинон рабт медиҳанд. Гузориши Мафтунушкур ва Наимҷон Оюбов барои барномаи иттилоотии «Хабар».